пул барои амалишавии орзуҳо кӯмак мекунад. Харидани виллаи зебо, доштани ламборджини беҳтарин, яхтаҳои олӣ ва ҳатто тайёраҳои шахсӣ. Ана рад кардани пулҳои калон далелиро талаб мекунад. футболбозоне ки имрӯз қайд мекунем пешниҳодҳои калони футболиро ин мавсим рад кардаанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Неймар мавсими ғайриоддӣ дар ПСЖ дошт. Мухлисон борҳо эътирозҳо доштанд ки ӯ аз даста раваду баъди тарки ПСЖ кардани Месси, Неймар ҳам чемоданҳои худро ҷамъ мурад. Вале тибқи хабарҳои расонаҳои фаронсавӣ, Неймар кори аҷиберо кардааст. ӯ ба пешниҳоди бузурге аз Арабистони Саудӣ ҷавоби рад додааст. Шайхони араб ба ситораи бразилӣ 400 миллион еврои кайҳонӣ пешниҳод кардаанд ки Неймар қабул накардааст. дар ҳақиқат на ҳар кас ин гуна пешниҳодро рад карда метавонад, аммо ин хотимаи кор нест. Неймар мехоҳад боз як соли дигар дар Париж ҳунари худро ба намоиш гузорад. Сабаб шояд он бошад ки шаҳри ишқ Неймарро ба худ ошиқ сохтааст. ба он монанд Модрич рӯзе фурсати назди дӯстони худ Бензема ва Роналду рафтанро дошт. Тасаввур кунед ки ин нобиғаҳо дар саҳроҳои арабӣ байни худ рақобат мекунанд. бале, барандаи тӯпи тиллоӣ пешниҳоде дошт ки аксариятро дар шок мегузошт. 200 миллион еврои афсонавӣ аз дастаи Ал-Ҳилол. вале медонед Модрич чӣ гуфт? не, қабул намекунам. ва акнун Модрич боз дар Сантьяго Бернабеу барои як соли дигар бозӣ мекунад. аз талавистаи Модрич ба пешниҳодҳои осиёӣ, Бруно Фернандес ҳам яку якбора чанд пешниҳоди кишварҳои арабии халиҷро рад кардааст. якчанд дастаҳо ҷиддан ӯро ба даст овардан мехостанд, аммо меҳри футбол аз пул дидан муҳимтар барои Бруно будааст. ҳамон меҳр ҳам барояш подош дод ки капитани Манчестер Юнайтед гашт. киштии даста таҳти идораи капитан Бруно мешавад. мисли Фернандес Сонхин Мин ҳам дар дастааш содиқ монд. маълум ки Лигаи Арабистон ҳангомаҳо дар футбол карда истодааст. Ал-Иттиҳод чашм ба ҳунари Сонхин Мин андохта буд ва 30 миллион евро барои як мавсим пешниҳод доштанд. сон бошад ҳадафи худро дошт. ӯ сода карда фаҳмонд ки рақобат дар Премер-лига барояш муҳимтар аст. пул барояш дар ҷои аввал намеистад. футбол аз ҳама муҳимтар аст, бахусус дар лигаи беҳтарини ҷаҳон. Тоттенхем ҳам шароит фароҳам мекунад ки ситораи кариягиаш боз ба зинаи нави футболӣ барояд. ба сатҳи нави футболӣ ки гуфтем, Муса Диаби, ҳамлагаре ки 9 гол дар Бундеслига дошт, дарҳол ба пешниҳоди арабиаш ҷавоби рад дод ва ба Премер-лига рафтанро интихоб кард. аниқтараш ба дастаи Астон Вилла. ҳамлагари 24-сола интихоб байни Ал-Наср ва Астон Виллаи Унай Эмериро дошт, аммо ба ҷои пулҳои калон ӯ бозӣ кардан дар лигаи бартарро тарҷеҳ дод. вақте футболбоз ишқ ба футбол дорад, ягон пулу мол садди роҳаш шуда наметавонад. Муса Диаби ҳам дар ҳамин рӯйхат қарор дорад. Гюндаган ҳам пешниҳодҳои баробар ба қубчаи пул дошту рад кард. На танҳо аз Арабистони Саудӣ, балки пешниҳодҳои якчанд дастаҳои бузургро ҳам. Барселона пешниҳод ба Гюндаган кард ва Арсенал ҳам нияти ба даст овардани ӯро мекард. Илкай ҳама пешниҳодҳоро рад кард, зеро ҳадаф танҳо ва танҳо бозӣ кардан дар Барселона буд. аз Барселона ҳамлагари асосӣ Роберт Левандовски ҳам ба пешниҳоди гарони Лигаи Арабӣ ҷавоби рад дод. гуфтушунид бо дастае аз Арабистони Саудӣ мерафт ки 150 миллион евро дар як мавсим пешниҳод доштанд. Левандовски диққате надод ва бо Барса боқӣ мондан хост. оиди навору ин футболбозон чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.